Ассалому алайкум, дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад, наворро оғоз мекунем. Топови ҷанговари вазни сабуки UFC Чарлз Оливера оиди муҳорибааш зидди Арман Царукян фикрашро баён кард. Биён, суханҳои ӯро гӯш мекунем. Гарчанде ки муҳорибаи мо муҳорибаи асосии турнир набошад ҳам, ман медонам, ки ин муҳорибаи хеле хуб мешавад. Ман барои ӯ тайёрам ва бесаброна интизорам. Ва савол дар он нест, ки ман ин корро карда метавонам ё не, чунки ман фикр мекунам, ки аллакай ин корро кардагиам. Баромадам, ба нокаут равон кардам, рафтам. Ман медонам, ки камарбандро бармегардонам. Бале, Ислам маро шикаст дод, аммо ман барои реванш гирифтан тайёрам. Оё ғолиби муҳорибаи Макс Холлоуэй ва Ҷастин Гейҷи пеш аз ман барои камарбанд меҷангад? Не, чунки ман медонам, ки ман довталаби навбатиам, гуфтааст Чарлз. Хотиррасон мекунем, ки муҳориба байни Чарлз Оливера ва Арман Царукян рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад. Чемпиони нави вазни нимсабуки UFC Илия Топурия чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро ҳадафи навбатии худ номид. Се рақибе, ки аз ҳама зиёд дар муҳорибаҳои навбатии худ дидан мехоҳам, ин Конор Макгрегор, Макс Холлоуэй ё ин ки Шон О'Мелли аст. То охири сол ман як муҳорибаи дигар гузаронидан мехоҳам ва баъд ҳадафи навбатӣ Ислам Махачев мешавад. Ин муҳорибае ҳаст, ки маро барои якум рақами беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн наздик мекунад. Ман худро чемпиони ду вазн дида истодаам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Топурия фаҳмидед, ӯ мехоҳад, ки камарбанди худро як маротиба ҳимоя кунад ва баъд бо Ислам Махачев муҳориба гузаронад ва якум рақами pound for pound, яъне беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн шавад. Айни замон якум рақами pound for pound Ислам Махачев аст, ана Илия Топурия боша, панҷум рақам аст. Чӣ гуна ки мебинем, Топурия ҳадафҳои калон дорад, аммо аз пушти ӯ низ ҷанговарони ҷавон ва гурусна омада истодаанд, ки яке аз онҳо варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов аст ва ӯ оиди чемпиони нав чунин суханҳо гуфт: «Албатта, ки ман ҳадафи чемпион шуданро дорам. Худованд розӣ бошад, ман чунин ҳадафҳоро дар соли 2025 дорам. Иншааллоҳ, ман ин камарбандро мегирам». Ана оиди Топурия бошад, пас ӯ ҷанговари хуб аст, хеле хатарнок, лекин ӯ суроғиҳои хурд дорад. Бисёриҳо мегӯянд, ки ӯ греплинги хуб дорад, ӯ камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсу дорад, лекин ӯ ҷанговари классикӣ аст, гӯштини греко-римӣ дорад ва ӯ дастони хеле хуб дорад, ӯ комбинатсияи хуб дорад. Аммо медонед, ман чанд ҷойҳои заифи ӯро дидам ва ман ба худ боварӣ дорам, ки худи ҳозир ман барои ӯ конкурент шуда метавонам. Худованд розӣ бошад, вақт биёяд, ман ин чизро нишон медиҳам, ба суханҳо не, балки ба амалҳо. Ман фикр мекунам, ки ӯ муддати дароз чемпион мемонад. Фикр мекунам, ки се-чор маротиба камарбанди худро ҳимоя мекунад то вохӯрӣ бо ман, гуфтааст Наимов. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Муҳаммад Наимов низ ҳадафҳои калон дорад ва мо ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. Ногуфта намонад, ки Наимов муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 24 ба 25 феврал зидди Эрик Силва мегузаронад, ки мо ба ӯ ғалабаи дурахшон орзумандем. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.